мегӯянд ки наставник дар чашми консултант ҳамон шахсиятеро мебинад ки вай консултант ҳозир қуввати ҳамон шахсият аллакай дар фикри худаш дидана надорад. яъне наставник шуморо мегӯяд ки ту бузурги, ту метавонӣ, ту ояндаи хуб дорӣ, лекин ту дар пеши чашм фақат ҳамин хелие ки зиндагӣ полно проблем, у меня ничего не получается, ҳамин хели. Лекин ҳамин боварии наставнике ки шуморо кӯмак мекунад ки ҳамин қадар нобовариҳоро гузареду пешравӣ кунеду ҳаракат кунед. Сколько вы зарабатываете, это ваша цена. Чӣ қадар пуле ки шумо дар ин зиндагӣ ҳозир кор кардесед, значит ки и арзиши шумо ҳамин қадар пулай. Агар ки шумо пули кам кор кардесед, значит ки шумо ҳамин қадар арзиш доред. Агар ки шумо пули калон кор кардесед, значит ки шумо ҳамин қадар арзиш доред. Лекин ман бо як хушхабари дига дорам. Шумо метавонед ки ҳамин арзиштонро баланд бардоред. Чӣ хел? Человек зарабатывает столько, сколько он понимает, меган. Одам ҳамон қадари пул кор мекунад ки вай мефаҳмад. Ана ку бинед. Барои он ки мо пули калон кор кунем, значит ки мо бояд ки фаҳмишмона зиёд кунем. А барои ки мо бояд ки фаҳмишмона зиёд кунем, мо да тамоми возможностҳо ҳастай. Махсусан дар ин Фаберлик, махсусан дар ин проекти Фаберлик Forever. Зиндагӣ дарахти калонтарини ҳамин боғ сар мешавад аз як семечкаи майдаҳак. яъне як дарахти калоне ки мисол мева метиҳад, меваҳои хуб метиҳад, аз як семечкаи майдаҳак ки дар зари хок як вақтҳои мо шинонда будем, аз ҳавай сар мешавад. Ва мо шумо да мебояд як чиза дарк кунем ки чизе ки хуб диққат кунед, чизе ки мо шумо дар зиндагӣ мисол мебиёрем, мекорем, чизе ки мо шумо аввал дар зиндагӣ мекорем, аввал вай дар оламе пайдо мешавад ки вай олами ғайб аст, мо вайро намебинем. Масалан, агар шумо дарахт шинондед, ё ки пиёз шинондед, ё ки картишка шинондед, чизе ки шинондед, аввал вай дар олами ғайб инкишоф ёфтана сар мекунад. Агар олами ғайб гуфтани гап чӣ ки дар зери замин, аввал вай неш пайдо мекунад, реша пайдо мекунад, ҳамин хел. вақте ки вай реша пайдо кард, вақте ки вай ба қувват шид, баъд шуд ҳамин хел сраза мебурояд, ҳамин хел теза мебурояд. барои ҳамин кадом одамое ки шумо ҳозир нав новичок ин бизнесе сар кардесед, шумо ҳамон новичокое ҳастед ки нав ака семечкаотонро шинодед дар ин бизнесе, нав ака реша давондесед. барои ҳамин қа шумо ҳеҷ вақт ҳаракат накунед ки сразу результат шавад. Шумо аввал ҳаракат кунед ки решаотон ба қувват шавад. барои чӣ? барои ки пагаҳ ягон шамоли сахт шид, шуморо накунад барад бо. фаҳмо? барои ҳамин қа ҳатман кӯшиш кардан дар кор ки решаҳоро ба қувват кардан дар кор ки да ҳама намуд мисол ҳолатҳо тобовар бошем.